ҷамъияти дорои маҳсулоти маҳдуди нури шифо дар доираи иқдомҳои созанда ҷиҳати бо дастовардҳои назаррас истиқбол намудани солгарди навбатии истиқлоли давлатӣ ва ҷавобгӯ сохтани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ аз ҷониби соҳибкори ватанӣ ҷӯрахон хоҷамқулов бо маблағи умумӣ беш аз 2 миллион сомонӣ сохта шуда дорои шароити мусоиди кору хизматрасонӣ мебошад. аз рӯи тарк дар таҳхона ва ошёнаи якуми маркази навтаъсиси табобатӣ ҳуҷраҳои сӯзандармонӣ, ошхона бо 50 ҷойи нишаст, гӯшаи гиёҳдармонӣ, ҳаммом бо муосиртарин таҷҳизот ва дастгоҳҳои табобатӣ, ҳуҷраи ташхиси ултрасадо ва дигар утоқҳои ёрасон иборат мебошад. дар ошонаи дуюм ва сеюми маркази табобатии нури шифо барои табобат ва истироҳати сокинон шароити мусоид аз ҷумла 20 ҳуҷраи хоб ва утоқҳои физиодармонӣ, кашиши сутуннумра, маҳси даст ва дигар утоқҳои ёрасон муҳайё карда шудааст. маркази ташхиси табобати нури шифо дар санаи 7 сентябр бо иштироки асосгузории сулҳу ваҳдат пешваи муаззами миллат муҳтарам эмомали раҳмон кушода шуд. айни замон дар муассисаи мо бемориҳои асосан соҳаи даруна тааллуқ дошта, бемориҳои соҳаи неврологӣ дахл дошта табобат карда истодем. хизматрасони тиббӣ асосан ташхиси ултрасадо, эндоскопия, сабти барқи дил, дастгоҳҳое ки мақсад барои табобати физиодармонӣ истифода мебаранд. боғ сохтем ки барои ҳамон мизоҷон, барои ҳамон беморон як шароити хуб муҳайё кунем ки мақсад дар ҳамин толор баҳри одам кушод шавад. мо табибон кӯшиш мекунем ки барои солими шаҳрвандон ва ҷомеа саҳмгузор бошем. барои ташхису муайян намудани бемориҳо аз ҷумла дақиқ муайян кардани кори системаи дилу рагҳо, узвҳои ҳозима, асаб ва дигар намуди бемориҳо 15 номгӯи таҷҳизоту дастгоҳи муосири баландсифати тиббӣ ворид шуда, барои истифода ва дар хидмати ниёзмандон қарор додани онҳо 30 нафар мутахассисони варзидаи тиббии дараҷаи олӣ ва миёна ҷалб карда шуданд. сокинон аз бунёди чунин як беморхонаи замонавӣ дорои имконоти зиёди хизматрасонӣ хушҳол гардида, самараи ин ҳама пешравиҳоро дар мамлакат аз тинҷиву оромии ватан ва таваҷҷӯҳи бевоситаи пешвои миллат муҳтарам эмомали раҳмон нисбат ба солимии ҷомеа арзёбӣ мекунанд.